соат ба вақти Прага расода ҳаст ва бинандагони азизи радио Озодӣ ин фурсатест ки мо шумо аз рӯзи душанбе то рӯзи ҷумъа дар ҳамин вақт мулоқот дорем ва ман барои шумо сархатти хабарҳои рӯзро мерасонам ва албатта фаромӯш накунед ки баъд аз 3 соат дигар бозам пахши мустақим дорем ва барномаи хабарӣ тақдими шумо мешавад ва дар 15 дақиқа мавзӯи рӯз ва муҳиму ҷолибро мо барои шумо пешниҳод хоҳем кард. Аммо то он замон мебинем ки чӣ хабарҳое ҳаст ки баъдан шумо метавонед тафсилоташро дар барнома тамошо кунед. мақомоти интизомии Тоҷикистон як афсари баландрутбаи вазорати умури дохилиро ки ба шиканҷа ва суистифода аз мақом муттаҳам мешуд дастгир карданд. Дар Достони кулли Тоҷикистон имрӯз ба радио Озодӣ гуфтанд ки подполковник Фарҳод Нурхонов, афсари раёсати умури дохилии шаҳри Душанбе, рӯзи 16 феврал дар Душанбе боздошт шудааст. Бояд гуфт ки Фарҳод Нурхонов муовини сардори шӯъбаи кофткови ҷиноӣ дар раёсати умури дохилии Душанбе ва Аваз Сабзаеву Икромиддин Аҳлиддин, кормандони идораи мазкур, ба он гумонбар мешаванд ки бо ифтитоҳи парвандаи сохта ба зидди як сокини Душанбе аз ӯ ҳазорон доллар ришва хостанд. 3 корманди милисаро моҳи январ дастгир карданд, вале Фарҳод Нурхонов аз он замони барои посух додан ба суолҳои тафтишот ҳозир намешуд ва маълум набуд ки дар куҷо қарор дорад. Ҳамза Солеҳов, ҷабрдида дар ин парванда, аз ин пештар ба радио Озодӣ гуфта буд ки афсарони милиса ӯро азобу шиканҷа дода хостанд ки иттиҳомоти ҳифз ва қочоқи маводи мухаддирро бар дӯш бигирад ва видеои Ҳамзаро шумо метавонед дар Озодӣ видео тамошо кунед ки гузошта шудааст. Ва тафсилоти хабаре ки ҳоло ман барои шумо гуфтам дар барномаи хабарӣ ман барои шумо мерасонам. Садамаи маргбор дар пайи бархурди ду мошин дар ҳудуди ноҳияи Данғара 4 нафар ҳалок шудаву 2 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. Вазорати корҳои дохилӣ мегӯянд фоҷиаи мазкур рӯзи гузашта рух додааст. Гуфта мешавад ронандаи мошини BMW 3181 ки аз самти Душанбе ба Кӯлоб мерафтааст, аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба тарафи муқобили роҳ мебарояд ва ба автомошинаи тамғаи Мерседес Бенс бармехӯрад. Дар натиҷа ронандаҳои ҳарду мошин ба ҳалокат мерасанд. Ҳамин гуна 2 мусофири мошинҳо дар беморхона фавтида, 2 тани дигар бо ҷароҳатҳои мухталиф бистарӣ ҳастанд. Фалокат агар аз кӯҳ хезад. Дар ноҳияи Дарвоз резиши санг мактаби таҳсилоти ҳамагониро дар деҳаи Ёге тахриб кардааст. Корбарони Озодӣ видео бо фиристодани навор аз маҳалли ҳодиса қисса карданд ки сангҳои бузург ҷуса дар байни синфхонаҳо афтидааст. Ба гуфтаи сокинони маҳаллӣ, дар мактаби мазкур садҳо хонандагон дарс мехонанд. Хушбахтона резиши санг замоне иттифоқ афтод ки касе дар мактаб набуд. Аксу навор ва тафсилоти бештари ин ҳодисаро дар барномаи хабари пешниҳодӣ шумо хоҳем кард. Зимнан ҳафтаи гузашта резиши сангҳо аз кӯҳ дар деҳаи Сангеви ноҳияи Дарвоз манзили зисти як хонаводаро ҳамин гуна тахриб карда буд. Бо нашри эълону овезаҳо баъзе аз бонкҳои хурду бузурги Тоҷикистон барои сокинон ипотека ё худ қарзи дарозмуддат барои харидани хона пешниҳод мекунанд. Вале шарту баҳрае ки барои ин нави қарз талаб мешавад, соҳиби хона шудан барои аксар сокинон дар Душанбе фақат орзу мемонаду бас. Соли 2018 бонкҳои Тоҷикистон ба маблағи 10 миллион сомонӣ ипотека доданд. Ин нави қарз яке аз бахшҳои назарногири бонкдорӣ дар Тоҷикистон аст ва ҳамагӣ 1% маҷмӯи қарзҳоро ташкил медиҳад. Аммо таври таҷриба нишон медиҳад, аксаран онҳое тавонистанд бо инро соҳиби хона шаванд ки дар созмонҳои хориҷӣ кор мекунанд, тиҷорати хуб доранд ё наздиконашон аз Русия ба таври собит пул мефиристанд. Хуб, агар мехоҳед дар ин бора бештар маълумот бигиред, пас баъд аз 3 соат дигар дар барномаи хабарӣ бо мо биёед ва мо дар ин баробар боз чанд хабари муҳими дигар низ дорем ки ба саҳми шумо хоҳем расонд. Дар Озодӣ видео моро метавонед тамошо кунед ва ҳамин гуна агар хабару акс ва навори иловатгие шумо доред ки мехоҳед бо дигарон дар миён бигузоред, лутфан ба рақами мо дар вайберу ватсап ирсол кунед.